нимаи дуюми рӯзи 9 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар масҷиди марказии ҷомеи шаҳри Душанбе шинос шуданд. Дар асоси лоиҳа, ки бо назардошти унсурҳои бостонию муосири санъати меъмории тоҷикӣ ва ҷаҳонӣ омода шудааст, масҷид аз 4 манораи баландиаш 75 метра ва 24 гумбази хурду калон иборат хоҳад буд. масҷиди марказии ҷомеи шаҳри Душанбе дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда, аз бинои мавзеъҳои намозхонӣ, китобхона, осорхона, толонҳои маҷлисӣ ва қабули меҳмонон барои мулоқоту гуфтушунидҳо иборат хоҳад буд. масоҳати зери бинои масҷид бошад 3 гектарро ташкил медиҳад. айни ҳол дар ин иншооти бузург беш аз 350 нафар коргарон фаъолият доранд. корҳои сохтмону васлгарӣ аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ, пудрачии асосии ҷамъияти саҳомии кушодаи СТС иншоот ва ҷамъияти саҳомии кушодаи сомонтаҷҳизот анҷом ёфта. дар давраи бунёди масҷид беш аз 700 нафар бинокорони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шуданд. хотиррасон бояд намуд, ки санги нахустин барои сохтмони ин масҷид аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи октябри соли 2009 дар рӯзҳои таҷлили 1310-солагии имоми аъзам ва соли бузургдошти асосгузор ва пешвои мазҳаби таҳаммулгарои ҳанафӣ гузошта шуда буд ва лоиҳаи он аз ҷониби мутахассисони варзидаи соҳа аз Тоҷикистону Қатар баъди омӯзиш ва таҳқиқу тадқиқ омода гардидааст. ҳангоми шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ сарвари давлат дастур доданд, ки коргарон масҷидро бо риояи талаботи ҷавобгӯ ба меъёрҳои меъморӣ бунёд намоянд. ба андешаи президенти мамлакат иншоот, ки бо тарҳи худ дар Осиёи марказӣ нодир мебошад, бояд садсолаҳо ба насли оянда хизмат расонад. зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи бинокоронро бештар ба иҷрои босифати корҳои сабзу хуррамгардонӣ ва вусъати корҳои ободониву кабудизоркунии атроф ва ҳудуди масҷиди марказии ҷомеи шаҳри Душанбе ҷалб намуданд. дар ин ҷо бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беш аз 1000 адад дарахтони зебои гулкунандаи ороишиву нодир, инчунин гулу буттаҳои хушбӯй шинонда мешавад, ки ба ин мавзеъ ҳусн мебахшад ва ҳам ба саломатии одамон фоидаовар аст. атрофи масҷид бо манораҳои боҳашамат, сутунҳои зебои мунаққашу мусаввар ва бисёр унсурҳои дигари фарҳангӣ оро дода мешавад. дар вақти таҳияи лоиҳаи бунёди масҷиди марказии ҷомеи шаҳри Душанбе, меъморону сохтмончиён пешниҳоду талабҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба инобат гирифтаанд. бо маслиҳатҳои мушаххас ва завқи баланди зебоипарастии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар лоиҳаи сохтмони ин иншооти бузург аксаран тарзу усулҳои меъмории бостонии тоҷикӣ, нақшу нигори деворҳо, гумбазҳо, сутунҳо ва тамоми ороишоти дохилу атрофи масҷид ба эътибор гирифта шудааст. ин на танҳо як масҷид, балки як маркази бузурги фарҳангу таърихи исломӣ хоҳад буд ва толорҳои он тавре бунёд меёбанд, ки дар онҳо тамоми намуди чорабиниҳои илмиву фарҳангӣ, семинару конфронс ва ҳамоишҳои сатҳу зинаҳои гуногун гузаронда мешавад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоии пурра бо рафти корҳо бори дигар ба мутахассисон барои вусъати корҳои сохтмону ороишӣ бо сифати бино ва ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ кардани он дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ аз рафти корҳои сохтмонӣ дар масҷиди марказии ҷомеи шаҳри Душанбе шинос шуданд. дар асоси лоиҳа, ки бо назардошти унсурҳои бостонию муосири санъати меъмории тоҷикӣ ва ҷаҳонӣ омода шудааст, масҷид аз 4 манораи баландиаш 75 метра ва 24 гумбази хурду калон иборат хоҳад буд. ин масҷиди бузург дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда, аз бинои мавзеъҳои намозхонӣ, китобхона, осорхона, толорҳои маҷлисӣ ва қабули меҳмонон барои мулоқоту гуфтушунидҳо иборат хоҳад буд. масоҳати зери бинои масҷид бошад 3 гектарро ташкил медиҳад. айни ҳол дар ин иншооти бузург беш аз 350 нафар коргарон фаъолият доранд. корҳои сохтмону васлгарӣ аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ, пудрачии асосӣ, ҷамъияти саҳомии кушодаи СТС иншоот ва ҷамъияти саҳомии кушодаи сомонтаҷҳизот анҷом ёфта, дар давраи бунёди масҷид беш аз 700 нафар бинокори маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шудаанд. зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ сарвари давлат таваҷҷӯҳи бинокоронро бештар ба иҷрои босифати корҳои сабзу хуррамгардонӣ
ва вусъати корҳои ободонию кабудизоркунии атроф ва ҳудуди масҷиди марказии ҷомеаи шаҳри душанбе ҷалб намуданд. дар ин ҷо бо супориши пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон беш аз 1000 адад дарахтони зебои гулкунандаи ороишию нодир, инчунин гулу бутаҳои хушбӯй шинонида мешавад, ки ба ин мавзеъ ҳусн мебахшад ва ҳам ба саломатии одамон фоидаовар аст. атрофи масҷид бо манораҳои боҳашамат, сутунҳои зебои мунаққашу мусаввар ва бисёр унсурҳои дигари фарҳангӣ оро дода мешавад. бо маслиҳатҳои мушаххас ва завқи баланди зебоипарастии президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар лоиҳаи сохтмони ин иншооти бузург аксаран тарзу усулҳои меъмории бостонии тоҷикӣ, нақшу нигори деворҳо, гумбазҳо, сутунҳо ва тамоми ороишоти дохилу атрофи масҷид ба эътибор гирифта шудааст. ин на танҳо як масҷид, балки як маркази бузурги фарҳангу таърихи исломӣ хоҳад буд ва толорҳои он тавре бунёд меёбанд, ки дар онҳо тамоми намуди чорабиниҳои илмию фарҳангӣ, семинару конфронс ва ҳамоишҳои сатҳу зинаҳои гуногун гузаронда мешаванд.